дар 6 моҳи соли 2021 дар вилоят ҳамагӣ 9135 адад ақди никоҳ ба қайд гирифта шудааст. Бекоршавии ақди никоҳ бошад дар 6 моҳи аввали соли 2021 1959 ададро ташкил медиҳад ки нисбат ба 6 моҳи аввали соли 2020 37 адад зиёд мебошад. Аз ин шумора ҷудошавии оилаҳои ҷавон 1885 ҳолатро ташкил медиҳад. 64 ададро ба қайд гирифта бошад. Дар соли 2021 41 адад ба қайд гирифта шудааст, яъне нисбати 6 моҳа ман дар назар дорам. Нисбати 6 моҳаи соли соли гузашта 23 адад он коҳиш ёфтааст. бо дигар мегӯям ки чӣ ман бекоршавии ақди никоҳ гуфтам таъсирот таҳлил мекунем. ин хел як адад ҳам мана худотонам рӯзноманигорон ки бисёр шумо бо ин саркор дористон як адад ҳам коҳиш нашуда ва мо лекин бо вуҷуди 23 адад коҳиш шудан 41 адад ба қайд гирифта шудааст. ҳар як рақам ҳар як адад инро албатта қаноатманд карда наметавонад ва оид ин масъала орам мемон нест. бо мақсади омода намудани ҷавонон ба ҳаёти оилавӣ, пешгирии пошхӯрии оилаҳо ва зӯроварӣ дар оила, раёсати кор бо занон ва оила корбариро давом дорад. раёсати кор бо занон ва оила дар ҳамкорӣ бо маркази занон Гулрухсор баҳри пешгирии зӯроварӣ дар оила ва дастгирии заноне ки ба хушунатҳои оилавӣ рӯбарӯ шуданд, фаъолияташонро ба роҳ монданд. дар 6 моҳи соли равон ба маркази занон Гулрухсор 985 нафар занон аз ҷумла телефони боварӣ 300 нафар, бо воситаи машварати рӯбарӯ 650 нафар, машварати оилавӣ 3 нафар, паноҳгоҳи муваққатӣ 32 нафар муроҷиат намуданд. имрӯз бо вуҷуди ин раиси кор бо занон ва оила дар ҳамкорӣ бо марказҳои бисёр аз ҷумла маркази занони Гулрухсор ки ба ҳамагон маълум аст ки паноҳгоҳи муваққатӣ дорад ва он ҳолатҳое ки занҳое ки муроҷиат мекунанд то ҳалли фасли мусбӣ ҳал намудани муроҷиати онҳо дар паноҳгоҳҳои муваққатӣ ҷой намудан ва албатта тӯҳматрасонидани ройгони ҳам равонӣ ҳам ҳуқуқӣ аз ҷониби чунин марказҳо имрӯз хуб ба роҳ монда шудааст. яке аз омилҳои коҳиш додани бекоршавии ақди никоҳ байни ҷавонон ин тарбияи дурусти онҳо мебошад. таъмин нагардидани ҷавонон бо кор низ омили дигари ҷудошавии оилаҳои ҷавон шуда метавонад. теъдоди ҷавонони бекор дар вилоят дар 6 моҳи соли 2021 3486 нафарро дар бар мегирад ки нисбат ба ҳамин давраи соли 2020 370 адад кам гардидааст. қабул шудани стратегияи сиёсати давлатии ҷавонон барои соли 2030 мебошад ки бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 3 апрели соли равон таҳти рақами 167 тасдиқ карда шуд ва нақшаи чорабиниҳое ки ин стратегия дорад боварӣ дорам ки дар рушди ҳамаҷонибаи ҳам иқтисодӣ ҳам иҷтимоӣ ва сиёсиву фарҳангӣ баланд рафтани маърифату маънавиёти ҷавон хеле мусоидати хуб хоҳад намуд ки дар вилоят низ лоиҳаи қарори раиси вилоят оиди амалисозии нақшаи ин стратегия омода ва дар марҳилаи ба тавсифрасӣ қарор дорад. ҷавонон ояндаи миллатанд. аз ин сабаб барои бунёди оилаҳои ҷавон ва кам намудани ҷудошавӣ байни оилаҳои ҷавон корбарӣ намоем. гузориши меҳрангези Абдуаҳад, Мафтуна Шукурова ва Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотии Хабар.